салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. рӯзи як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза худо хоҳад гилзанияи бародаро паталокҳо сена ҳамаш шпакловка кардаги шукука кардаги тайёрай анаи калидорай ина дари гилавни и тараф дасти ростам хона мешавад, дасти чапам хона мешавад. Паталока сафед мекунем, худо хоҳад сенаша гил мезанем. ана ин хонашам амихел бародарон, ин хона шпакловка кардаги тайёрай. инҷа бояд мо гил партоем, паталокҳоро сафед кунем, ягон рисунка бибурорем. ҳама чиз чорашина дар ҳамин хона мондагӣ, ира намерасем, ин амихел меса, фақат гирдванада мо кор мекунем. ана ин хонаи дигаришам амихел. нигоҳ кунем бародарон, ишам ина казда мондаги шукурка кадаян. баъд аз шукурка кадаги ин шаҳро мо грунтовка мекунем, ранг мекунем, баъдан гил мепартоем. дастгира фаромӯша мекунем, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешавем. ина бародаро чӣ хел гуфта будем, гил мезанем, баъд аз гил задан иншаалло навор мекунем. анаи калидора гил задем, лакзаниша нав тамом кардем. ба чӣ хотир мо дигар нигоҳ накардем қоқ шиданаша? ба он хотире ки лака задем, ина мо мерем, дислӯи лак задем. нигоҳ кунед гил чӣ хел омад. паталокоша сафед кардем, сабсафед. хай гирдвана плинтусша қатъи полаш мо намезанем, ира баъдан кадоме бизана хелеш маҳкам мекуна. и тара помнем плинтуси тара маҳкам мекуна, хай болош боло рафтагӣ камта зазор мондаги ура плинтуси боло маҳкам мекуна как абойвори. ина гиломо гилои новинка, гили зард сиёҳ хати задем. хона калидоришда нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омадагӣ. и дарошам краска мешавад, откосои дартрезашам краска мешавад, пол краска мешавад. оли хулоса хела кор дорам. паталокора рисунка афтеса биза. ана рисункаша рости вақт надорем. агар баъдан вақт мошава мумкин ама короша бикунем. агар вақт нашава ягон касига ёфт мумкин назанем шамо. анаи калидор бародаро, гили сиёза нами лак маълумай. нигоҳ кунед лака намаш маълумай. ба ҳамин хотир камта хирачоб метова. ҳоз мегзарем ба комнатае ки дар гилавнида медоред. айними даст чия будаги ин комнатаи замистона мешавад. ина печка мондагӣ. ҳар дигало гилои наванд. ранги кабути осмонӣ ва сиёҳ хати задагиай. баъд чиркам дар ин наметова. барои чир вардораи ранго хай паталокишам сафед кардем. паталокош тайёрай. чӣ хеле гуфтем плинтусои поён қати боло баъдан мешавад. ӯ хай хелша бойвори маҳкам мекуна. нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омаги. ҳамаша лазер қати ярият пас ром накадаги задагием бародаро. чӣ гуфтанем дастгира фаромӯша мекунем. бачаёча лайкора мемонем, дар канал обуна мешем ва видеора метавонем дар ватсап имо падилиса кунед. беҳтарин мешавад. чанд қадар шумо дастгирӣ кунед, ҳамон қадар навори нави дарном пешкаши як шумо мегардонем. ана мезгарем ба қисми хонаи дигариш. ҳамаша лак задагиам, ҳамашон тарай. баъд рӯзам худаш бегаҳ шидисе, ҳаво аврай камта торик омадиса. нигоҳ кунед иш зард кабути осмонӣ қати гили лола, қати гандамӣ, барги гандамӣ. ана гили катакатаи кабути осмонӣ. ишам паталокоша сафед кардем. помни дистилои вадамисион казем. шукурка грунтовка вадамисион казем. ана паталока стенара мамихел баъдан гил задем. плинтусои поён хай краска мешавад, баъдан плинтус мешавад. багетҳои болоам баъдан мешавад. хулоса ина хонаи мо тайёрай. дастгира фаромӯша мекунем. бачаёча дар канал обуна мешем, лайкора менамонем ва фикротонро метавонед дар комментария бинависонед ва барои заказ дар номерои болои экран мондагӣ муроҷиат кунед дар ватсап. иншаалло нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷои дар нархҳомо нотоврӣ бигира бародаро ремон мерем. нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омадагии хона. инҷам печка мондагияй, не ки меҳмонхона мешавад гуфтагияй. ишам қай хоида биомад. и дарош лак меояд ё краска меяд, дастсош меяд. хулоса корбори мелчовка висуси корош хеле мондагиша ё мо мекунем ё дигар кас баъдан.
دستگیر را فراموش نمیکنیم، لایک را میمونیم و در کانال ابونه میشیم. و خداوند هر یک شما را نگهبان باشد تا نوروی آینده ما را برادران.